доктор Зокир, закоти фитр чӣ маъно дорад ва аҳкоми аслии он аз рӯи шариат чист? Алҳамдулиллаҳ ва салату ва салам ала расулиллаҳ ва ала алиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин. Амма баъд. Аъузу биллаҳи минаш шайтонир раҷим. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Рабби ишрах ли садри ва яссир ли амри ваҳлул уқдатам мин лисани яфқаҳу қавли. агар сухан дар бораи худи истилоҳи закоти фитр равад, пас калимаи закот ба маънои покшавӣ ва калимаи фитр ба маънои ифтор аст. бинобар ин закатул фитр неъмати покиза дар ифтор мебошад. дар воқеъ ин андози ифтор дар шакли пардохти миқдори муайяни ғизо ба фақирон ва мискинон аст, ки барои ҳар як мусалмон воҷиб аст. дар ин бора дар Саҳиҳ Бухорӣ ҷилди 2 китоби закот дар ҳадиси 1503 омадааст ки паёмбари дӯстори мо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд ки барои ҳар як мусалмон амр ба андозаи 1 соъ додани хурмо ва ё ҷавро ҳамчун закоти фитр муқаррар кардам. хоҳ ғулом бошад ва ё шахси озод, мард бошад ва ё зан, ҷавон ва ё ин ки пир, ин барои ҳар як мусалмон воҷиб аст. хоҳ мард бошад, хоҳ зан, хоҳ ҷавон бошад, хоҳ пир, хоҳ ғулом бошад ва ё озод. дар Сунани Абу Довуд ҷилди 2 дар китоби закот дар ҳадиси 1618 гуфта шудааст ки паёмбари дӯстори мо саллаллоҳу алайҳи васалам закоти фитрро барои ҳар як мусалмон фарз эълон кардаанд. танҳо чанде аз уламо баронанд ки закоти фитр пештар воҷиб буд, аммо дар замони мо он воҷиб нест. онҳо такя ба ҳадисе ки дар Сунани Насоӣ китоби закот ҳадиси 2509 мекунанд ки дар он Қайс ибни Саъд ибни Убода ривоят мекунад ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳанӯз пеш аз фарз шудани закоти маъмулӣ закоти фитрро фарз эълон карда буданд ва пас аз ҷорӣ шудани закоти фарзӣ эшон закоти фитрро мансух, яъне бекор ва пардохти онро бошад аз мо талаб накарданд, ҳарчанд мо ин амалро идома медодем. бар асоси ин ҳадис хеле ками олимон бар он назаранд ки пас аз фарз шудани закоти умумӣ фарзияти закоти фитр аз байн рафта ҳамчун амали ихтиёрӣ шудааст. ин танҳо ривояти як саҳобаест ки дар он гуфта шудааст ки ҳанӯз пеш аз фарз шудани закоти маъмулӣ закоти фитр фарз карда шуда буд ва низ гуфта нашудааст ки баъд аз ин закоти фитр бекор карда шуда бошад. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам бори дигар фарз будани онро алоҳида эълон накарданд ва ҳар гоҳ ки ягон амали ибодат фарз карда шавад ва агар пеш аз он аллакай амале ба ин монанд ва ё амали на он қадар муҳиме мавҷуд бошад, пас ин ҳаргиз маънои онро надорад ки як чизи нав чизи пеш аз худаш бударо бекор кунад, ба истиснои он ки оиди ин далели равшан наомада бошад. бар асоси ин бештари уламо закоти фитрро барои ҳама фарз медонанд. аз ин рӯ қавли дуруст ва роҷеҳ дар он аст ки закоти фитр барои ҳар як мусалмон фарз аст.